салом дӯстони азиз, инак боз як дастафки нави мо. Дӯстони азиз, шумоам метавонед ҳамин гуна ба студии мо фармоиш 98 858 39 санҷар медиҳа, ҳамеша дар хизмати шумоям. Mehribonim, jonim dadam, tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling, sizni bir bag'rimga bosay. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam. To'xtatolmas ko'z yoshim odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Салом алейкум, падари меҳрубон, ҷашни зодирӯзиятон муборак шавад. Ин сюрприз аз номи фарзандатон Шохрухбек, духтаратон Нафиса, Наргиза, Насиба, Маҳина, Оғлой ва инчунин аз номи домодҳо Авазҷон, Зайниддин, Дилшодҷон, Хушнудҷон, Дилмуродҷон шумои табрик мекунем. Илоҳим садсолаҳо умр бинед, ҳеҷ вақт рӯзи камиро набинед, ҳамеша дар дил чӣ орзу ки мепарваред падари меҳрубон ҳамаш ҷомаи амалӣ бошад. Ва инчунин аз забони фарзанди шумо гуфтаниям ки падарам шоҳсутуни хонаи ман, дару дарвозаи кошонаи ман. Инчунин ина ҷойнамоз, китоби Қуръон, тасбеҳ, Каъбатулло, оби Замзам барои шумо аст. Ҳар боре ки намоз мехонед, фарзанди худро дуо кунед ки то ки корашон баро гирад падари меҳрубон. Ва инчунин ин гули тару тоза барои модарҷон аст. Мисли ҳамин гул ҳама вақт гулгул шукуфон гардед. Марҳамат. Гуле гиред. Шумо ва гуле. Ва инчунин ин ширинӣ ҳам барои падарҷон аст. Мисли ҳамин ширинӣ ҳама вақт ширин гардед. Падар, марҳамат. Якта қарсак зентон. Якта хушрӯкара суратгирӣ ман акнук.